چخش دیسته همه کسا بخونه خطین Da taj khuna diga manestum da taj khuna da yodet boru diga na komana mi ovim mara da taj khuna diga manestum da taj khuna da yodet boru diga na komana mi ovim mara da taj khuna Da yodet hast momeshtum da taj terezat ba fikr me gufti Boha mi prидурок омад гитара да дастам нағзым медиду чендигу натой стой ста хуарат мара гуфт я зна Да ёдат ҳаст яким бургар заде май пеши да пеши як ду омада наздиктар биши гуфти сарасти май мара да ёдам мондай ҳамаи гапото охирон нигоҳ да да ёдат ҳаст яким бурдаро уши гарм да ёдам ҳаст яким буса то хурд сарм субҳа да телефон ай шав то саҳара бераҳмона ты бурдай дили мара рӯзое ки будем якҷоя мисли муҷиза зихмешидем вақти мегуфтанд дунёра ду рӯза ишқи мо мегузара асрои асра намеша тамом ҳамаи ишқ буда назармон да тай хона дига манестум да тай хона да ёдат борун дига накомана меовим мара да тай хона дига манестум да тай хона да ёдат борун дига накомана меовим мара да тай хона Ним соат монда буд то сар шави баҳора ишқи нотакрора фасли бебаҳора сабати гил да дасту мазоқ карда ошиқора мерам пеши хонат ҳуи ки дарора парида мерам ки як бор бинам ҷона раҳ да дидамат бо ёре дига нигоҳ кардам сабати гил ма хандида нигоҳ кида чашмом хушрӯ нигаҳ ки мара охирон бора ки истодум да бар дига намебинӣ дод наза нагу нара ҷамкай замин кавалер ташмара осмони соф дига наметова да назарам нонта мегирану оу мешава ҷигарам мегуфтум фариштаҳо да тори сар ки ненишқи мара музика мусиқӣ гирия ки гитара Da taj khona diga manestum da taj khona da yodet borur diga nakomana mi ovim mara da taj khona diga manestum da taj khona diga manestum da taj khona diga manestum da taj khona Da taj khona diga manestum da taj khona da yodet borur diga nakomana mi ovim mara da taj khona diga manestum da taj khona da yodet borur diga nakomana